ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои наву-нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. дӯстон, агар шумо дар онхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, ҳамхали чизо барои фурӯшӣ бошад, ки барои реклама кардам, шумо метавонед ки сурат маълумотша дар ватсапи экранмода рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза мо аз куҷо хона рӯй кардам, аз куҷо хона қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Бухта, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Исо, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Турсунзода, шаҳри Норак, территорияи Қумсанги, Ҷайҳун ва дигар тарафҳо ҳастанд. дӯстони азиз, мақсад квартира маса аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Исо, шаҳри Бухтар ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки нархҳои арзон катӣ. нархҳо сар мешаванд аз 45,000 сомонӣ то нархҳои болора ҳастанд. кадом бида ки мисол хона, замин, квартира барои фурӯшӣ дар WhatsApp рӯй кардем, мо реклама мекунем. дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 110 сомону 50 дирҳам. лайкҳоро дӯстони азиз мезанед ва навора сар мекунем, барномада рафтем, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, сирочна ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар лаби шоҳрои Душанбе, Қурғонтепа, пеши мошинбозор, лаби роҳ. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастад. хона мақсад ки бо ғишти пухтаи якум сорт, яъне бо ғишти пухтаи сифати аъло катӣ тайёр кардагӣ. хона проектои зура гидаш поли худ маҳкама. дӯстони азиз, проекти ошхона байнак хунишам ҳаста. хона ҳамаш бо ғишти пухта катӣ. об дӯстони азиз ҳастай, мақсад ки мегзарем, маслиҳат мекунем. ҳуҷҷатҳои хона дӯстони азиз 100% ҳастад. кухни байнак ҳелекум дорад, дӯстони азиз отделин ва се тарафи хона маҳкам ҳастад. хона мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 275,000 сомонӣ. хонара фасона сохтага ҳастад. хонада расход кардага, дӯстони азиз, хона коробка ҳастад. мақсад ки аз 30-40,000 метавонед ки дигар иша ремонти замонави ба дили худтон карда мисол дар раёни зиндагӣ кунед. 275 мега бо муомилаи хуби хуб дӯстони азиз дорад. болош полни худ замонави пӯшондагӣ ҳастад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, ахираш 36 кор мекунад, рақамҳои соҳибшон. ва дуюмаш рақамҳои вавилон, инаш ахираш 9099, инаш ҳам кор мекунад, инаш да WhatsApp дорад. нашод ҳуҷҷатҳои хона 100% хона бо ғишти пухта. шахсоне ки мисол харидори конкрет набошед, бо муомилаи хуб дорад. дар шаҳри Душанбе, лаби шоҳрои Душанбе, Қурғонтепа, пеши мошинбозор, айлавир аз рай калон, ҳамагӣ 150-200 метр лаби роҳ дае. марҳамат, занг занед, дигар маълумот чакед, нашод сумуш арзон мешавад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, назди калсавои сеюм база, кӯчаи Камолат. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастад, ки хонаи дошуна аст. дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, гирди хона, полни худ маҳкам. дӯстони азиз, дута кухни дорад, мега дута дигар, мақсад ки хона дар боло, дута дар поин ҳастад. ҳоҷатхона қатъи калидорош, нархи хона 550,000 сомон. хона ремонт дорад. оиди хона ягон маълумот хоҳед, ягон саволот зиёд бошад барои фаҳмидани худатон, дар рақамҳои поёмда дӯстони азиз занг занед, рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон маълумотша аз соҳибашон гиред. шахсоне ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ доред, ягон замин, квартира, мошин, ягон техника хоҳед ки реклама кардан дар фурӯш мондаам, метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp, имо, Telegram дорад. чизе ки барои фурӯшӣ бошад рӯи мо рӯй кунем, мо реклама мекунем дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram ва дигар чизо, Facebook да. марҳамат, рӯй кунед чизе ки реклама бошад. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино гуфтагӣ ҳастад, гипразем, гардиши части 201 дивизия. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастад, ки дар 4 ошона қарор дорад. доми 5 ошона ҳастад, 47 квадрати метра. бо об, свет таъмин ҳастад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис бо бисёр чӯшкати фурӯхта мешавад. якта халадилник, дӯстони азиз, якта телевизор, якта мошинка, кондитсионер, кухни гарнитур, термис ва пардаҳошам ҳаста ва обсӯзшам, дӯстони азиз, пастяне маршрути 54 ва 39 мегад, пеши хона катӣ, пеши дом катӣ мегзарад. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 380,000 сомонӣ, ки бо мақсад ки муомила дорад.
нархи ҳамин квартира 380 боз муомила доштааем. оиди квартира шумо ягон маълумот хӯед, ягон саволо зиёдтӣ боша барои фаҳмидани худатон дар рақами поёмдаста мегафон занг занед, маълумотша гирен. ин рақамда ватсапа дӯстони азиз ҳастааем. шахсоне ки дар ҳамин навор агар хонаи маъқули квартира замини маъқуле ки наёфта бошед агар тамошо карден, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо даркорда мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Норагда аз район хела дурун. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кадаги ҳастад. хона тӯнад коробка ҳастад, мақсад ки бе ремонт бе чиз, хона коробка. хоб кадом маҳалла, кадом кӯча, кадом деҳаша бухтор маълумотро тӯнад азиз мегирд. гидаш маҳкам ҳастад. нархаш 115,000 сомон ҳастад. боз муомила дорад ва вариантҳои алишрам ба мақсад ки алиш ба мошин мегад мешавад дӯстони азиз. хоб ягон мошин бошад мегад алиш мешавад мегад ва сумаки 115,000 муомила ҳастад дошт дар назди хона. агар дӯстони азиз шумо дар ягон маълумотошон нофаҳмо ки бошад, дар рақамошон занг занед, маълумоти пурра аниқша гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, пеши автовокзал, бозор Садиқ ҳамаш наздик, пеши литсей Президентӣ мега соҳиб шумо маълумот чахтон мега дӯстони азиз дар ноҳияи Сино, пеши автовокзал. духонага квартира ҳастад ки дар сеюм мушоина қарор дорад 38 квадрати метр. боб свет таъмин ҳастад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни термосони азиз ҳамаш қатъи калидораш 38 квадрат мега соҳиб шум. як та калидор дорад дӯстони азиз. хоб пеши дом дӯстони азиз бозор ҳастад мегад наздик, намедонам кадом бозор бошад, Садиқ, хоб мактаб ҳастад дӯстони азиз ва литсей, хоб хай балкон хел чизо. нархи квартира мегад ҳамагӣ 400,000 сомонӣ ҳастад, боз мегад муомила мешавад. дӯстони азиз оиди квартира шумо агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар барои айниқтар карданато дар рақамҳои поёмда, рақамҳои авлиё ва рақамҳои ватсап занг занед, маълумотҳои пурраша гирем. ҳамин қадр маълумот ба шумо расонем, боқӣ мондаша худтон гирем. бозам такрор мекунам ки одамое ки дар ҳамин навори мо хонаи маъқули, квартираи маъқули, замини маъқуле ки наёфта бошем, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо даркор ҳастем. мо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. танҳо дар комментар дӯстони азиз нависед аз куҷо даркор аст. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ҳасанобод. дӯстони азиз 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хона кардагӣ ҳастад ки хонаи навсохта барои зиндагӣ мешавад мега соҳибшон. хай дурнош сураташ неста, бухто маълумотша мегирем. нархаш ҳамагӣ 120,000 сомония, гидаш маҳкам нест. нархи ҳамин хона 120 бо муомила дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ҳасанобод. ростигар маълумотои хонара соҳибшон хела кам гуфтагианд. агар шумо дар ягон ҷош агар фаҳмо набошад, ягон саволои зиёдтӣ бошад барои айниқтар карданатон, рақами мегафони соҳибшон маърама занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, доми Ёқут. дӯстони азиз духонага квартира ҳастад ки дар чорум ошӯина қарор дорад 82 квадрати метр соҳибшон. ҳамин хел маълумотро соҳибаш нависте. 82 квадрат дӯстони азиз, чорум ошӯина духонага. ремонтош ремонтои замонавӣ ҳастад, бо об свет таъмин ҳастад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ҳама шароитҳои зиндагӣ дӯстони азиз. хоб дӯстони азиз дар чормошин ҳастад, трезош мегад тарафи роҳи калон мегад нигоҳ мекунад. ҳамагон мушкилӣ мегад надорад, лаби роҳ дай ҷои беҳтарин. нархаш мегад 430,000 сомонӣ ҳастад, боз мегад муомила мешавад. и 82 квадрат яъне проекти қариб 3 хонага 4 хона мешавад. мақсад ки зура обшим шуд бекунад, агар ки мақсад ки ҳамин хел бошад 430 боз мегад муомила мешавад. ин рақамошон ҳастад мегафон. шахсоне ки мехаред ягон саволо зиёдтӣ бошад барои фаҳмидани айниқтартон дар ҳамин рақамҳо занг занед, маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад ки срочное қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар шаҳраки Шарора. дӯстони азиз 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хона кардагӣ ҳастад ки барои зиндагӣ мешавад, намхали ремонт кардагӣ. 6 сотиқ замин 2 хона ҳастад, қатъи ошхона, баняш кад дӯстони азиз, баня, кухни, ҳоҷатхона мегад аделина баня, кухни ва ошхонашам аделин дӯстони азиз. боз колодеси 4 тонага мегад дорад дӯстони азиз, бо об ҳастад, боз оби ватанпарвод ҳастад мегад соҳибшон ва светча мегад ҳастад, бо 4 та мегад бочкаи фермаҳои пешина мегад, ҳамин бочка доштааст. нархи хона ҳамагӣ 195,000 сомонӣ ҳастад, боз мегад муомила савдо мегад дар назди хона. то қад суми холя мегад, мақсад ки алиш палиш намешавад.
дӯстон аз чӣ хеле ки гуфтум ҳамин ҳар як хона дар ин рақамош аста маромад метавонед занг зани маълумотро гиред. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда, назди ҳукумати шаҳрӣ обшам ҳукуматшон. Шаҳри Турсунзода, Регар пеши ҳукумат да. Духонага квартира ҳастае ки дар 8 ошӯна қарор дорад, 71 квадратни метраи лифт дорад. Дӯстони азиз, квартира коробкаи без ремонтае. дар тирезаҳои главни мондаги ҳастем, мақсад ки дигарша хитон мекунен, лифташ будай кор мекарда. Нархи квартира 245,000 сомонӣ, 70 квадрата метавонед ки шумо мақсад ки сехонагам мақсад ки табдил диҳед. дӯстони азиз, срочно мегӯяд фурӯхта мешавад, нархи арзон, фақат мега илтимос одамони харидорӣ кам карданд. Квартира ягон ремонт ҳичи надорад, метавонед ки ремонтша айнол сар кунед. ин рақамо мегафони ҳисобишон аст, ахираш 96, занг зани маълумоти пурраша хитон гиред. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, чӣ кале ки шумо хоҳиш кардем дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, дар Ламанос, пеши Вадаканал, дӯстони аз лаби роҳда Ламанос. Духонага квартира ҳастае ки дар 5 ошӯна қарор дорад, доми 8 ошӯна ҳастае ки 38 квадрати метрае. дӯстон аз дом лифт дора мегӯяд. дӯстони аз чӣ хеле гуфтум, духонага квартира дар 5 ошӯна, хоб 38 квадрат, доми 8 ошӯна ҳастае, дар 5-аш қарор дорад. Ремонташ замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Ламанос, пеши Вадаканал, дар лаби роҳда. квартира мега дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 310,000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила савдош мегӯяд дар назди квартира. То қад суми холе мегӯяд. дӯстони азиз, мақсад ки алиш палиш наме 3 омада мега аз пеш биред, мабхутон шед, арзон ва савдои хуб карда мегӯяд мети марамад. рақами мегафонашо занг занед. одамое ки ҳамхали хонаҳои фурӯшии квартира, замин, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯш дорем, барои реклама кардам, марамад рақамҳои мо WhatsApp, имо, Telegram, рақамо 2020 дорад ва метавонед ки рӯйкунед реклама мекунед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, замини назди ҳавлигӣ бо хонаш қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне ки Қумсангида, дар дӯстони азиз Далина бутага, 4 Далинада, яъне ки аз район дурунтар ҳастае. бухтон маълумотша мегиред аниқтар карда. 12 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хонача кардага ҳастае. хонаш мақсад коробкаи болош нопӯшонда. дӯстони азиз, нархаш не ки бениҳоят арзон ҳастае, то қад суми холия мегӯяд. мабодо кадоме дар ки дар кор бошад, одамое ки мисол ки хай шароитшон мақсад ки соза кам ҳастае, барои ҳамин қадр сум доранд, ҳамагӣ 45,000 сомонӣ ҳастае. дар ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангир, 4 Далина. далши мисол ки болоша мепӯшонед, як рангу бор карда медоред, зиндагӣ мекунед, хона уже бардоштагиае, ҳамин хел састеняе. ин ҳамин рақамҳои тисели ҳисобишон дӯстони азиз, метавонед ки занг зани маълумоташа гиред, 45 та бо муомила доштаем. одамое ки мисол хона харин, замин харин, квартира харин, дар комментария ҳаста пешкаштон мекунем. одамое ки реклама мекунед, дар WhatsApp реклама мекунед. ин буда овори музаҳимот то видеои